салом алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз сарояндаҳои машҳури тоҷик Фарзонаи Хуршед ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидоятон ронависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккур зиёд. ба шумо тамошои бофароғат хоҳонам. фарзонаи Хуршед яке аз сарояндаҳои машҳури тоҷик мебошад. фарзона 11 июли соли 1989 дар шаҳри Кӯлоб дар оилаи мусиқиэҷодкор ба дунё омадааст. модари Фарзона овозхони маъруфи тоҷик Зурайя Қосимова мебошад. номи падараш бошад Хуршед Рабиёв аст. падари Фарзона полис буд. аз падари ӯ духтар насаби Хуршедро гирифтааст. фарзона дар оила фарзанди ягона нест. ӯ боз як хоҳари бо номи Шабнами Сурайя дорад. хоҳараш низ бо мисли худаш сароянда мебошад. соли 2008 Фарзона бори аввал барномаи мусиқиро иҷро кард. овози форами сарояндаи ҷавон тамошобинҳоро ба ҳайрат овард. баъди намоиш дар Москав дар интернет видеоҳое паҳн шуд ки дар ҳавлии клуб суруд мехонад ва рақс мекунад. дар ҳиётаи муҳоҷирони меҳнатии Тоҷикистон ки номаъдул маст буданд. соли 2014 Фарзона суруд эҷод кард бо номи Ашк. соли 2015 Фарзона дар маросими ҷоизасупории Big Apple Music Awards 2015 иштирок варзид ва дар ин маросим ӯ яке аз овозхонҳои беҳтарини Тоҷикистон эълон шуд. соли 2010 Фарзона узви ҷанҷол шуд. ӯ бо Фаррух Рӯзиёв кӯмак кард ки бо гуфтани рӯзноманигорон духтар бо ӯ муносибати шахсӣ дошта аз толори додгоҳ фирор кунад. айбдоршаванда бидуни иҷозат толори судро тарк карда ба мошин нишаст. Фарзона ба додгоҳ иқрор шуд ки вай намедонист ки ин мустақилона аз бино баромадааст. барои кӯмак дар фирор додгоҳ Фарзонаро ба 2 соли зиндонӣ маҳкум кард. соли 2013 падари Фарзона вафот мекунад. соли 2014 Фарзона ба зиёрати динӣ рафт. ӯ бо пӯшидани рӯймоли мусалмонӣ ба либосҳои мазҳабӣ ба саҳна баромаданро шурӯъ кард. соли 2014 овозаҳо дар бораи муносибати Фарзона бо Фаридуни Хуршед пайдо шуд. ҳамон сол яъне соли 2014 Фарзонаи Хуршед бо Фаридуни Хуршед издивоҷи мусалмонӣ мекунанд. нимаи соли 2015 бошад. рӯзноманигорон фаҳмиданд ки Фарзона ҳомиладор аст. баъди якчанд муддате онҳо соҳиби духтараке бо номи Закия мешаванд. дар соли 2015 онҳо расман оиладор шуданд. тӯи онҳо рӯзи 15 сентябр дар шаҳри Кӯлоб баргузор гардид. соли 2016 дар ин оилаи хушбахте боз як писарчаи ба номи Муҳаммад ба дунё меояд. инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидоятон ронависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккур зиёд. хар то барномаҳои дигар худо ёр мададборотон бод. салом алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз сарояндаҳои машҳури тоҷик Нигина Амонқулова ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидоятон ронависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккур зиёд. ба шумо тамошои бофароғат хоҳонам. нигина Амонқулова сарояндаи миллии тоҷик иҷрокунандаи сурудҳои халқӣ мебошад. нигина Амонқулова 30 январи соли 1986 дар шаҳри Панҷакент ба дунё омадааст. нигина дар оила фарзанди ягона набуд ва ӯ 4 бародари дигар бо номи Хуршед, Хусрав, Хаём ва Ҳамидҷон дорад. нигина Амонқулова дар мактаби мусиқӣ таҳсил накардааст.
аммо муҳаббати ӯ ба мусиқӣ ва истеъдоди овозхонӣ аз бобояш, ки сароянда ва иҷрокунандаи асбоби миллии рубоб буд, мерос гирифтааст. Нигина дар кӯдакӣ танҳо барои хушнудии худ суруд мехонд. Вақте ки духтар мактабро ба итмом мерасонд, ӯ аввал дар назди мардум бо суруди композитсияи худаш «Алвидо мактаб» баромад кард. ҳунарнамои сарояндаи майл дошта дар назди тамошобинон як лаҳзаеро ба вуҷуд овард. Нигина орзу дошт, ки табиб шавад ва баъди як муддате ӯ ба донишгоҳи тиббӣ дохил шуд. Дар вақти таҳсил Нигина байтҳои шаҳр ҳамчун иҷрокунандаи сурудҳои халқӣ даъват карда мешуд. ӯ бо хушнудӣ дар чорабиниҳо иштирок мекард. Нигина Амонқулова соли 2006 коллеҷро хатм карда ва бо даъват ба донишкадаи санъати бо номи Турсунзода дохил мешавад. Падару модараш аз интихоби Нигина норозӣ буданд, зеро санъатро кори сабук меҳисобиданд. Пас аз як сол Нигина Амонқулова донишҷӯи Консерваторияи Тоҷикистон ва солисти ансамбли «Дарья» шуд. Дар тӯли фаъолияти мусиқии ӯ 7 албоми овозхон бароварда шуд. Нигина Амонқулова на танҳо дар ватани худ, инчунин дар Осиё ва Аврупо низ ҳунарнамоӣ мекунад. Соли 2007 Нигина бо амакбачааш Фирӯз хонадор мешавад. Шавҳараш ба ҳайси соҳибкор кор мекунад. Вай зидди фаъолияти ҳамсараш нест. аз муваффақиятҳои Нигина ифтихор мекунад. Агар имкон бошад, дар корҳояш ба ӯ кӯмак мекунад. Соли 2008 онҳо соҳиби як фарзанд бо номи Азамат шуданд. айни ҳол Нигина соҳиби 2 писар мебошад. инак мо ба анҷоми барнома расидем. Барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд. хайр то барномаҳои дигар. худо ёру мададкоритон бод.